Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. سلام علیکم مخلصانی رپ تی جی، مخلصانی به نهایت اشدی که انتظاری هر یک ویدیوی ما هستند. برادرها، ما یک برنامه نو پیشکش شما میکنیم، نامش رپ گپ. در این رپ گپ مثال درباره بعضی نویگری ها، بعضی درخواست ها ما جواب میدیم با واسطه ویدیو. سبب داخل کردن همین نمود سابشینی مثال با ما بیا که ما با ویدیو برای شما بخونیم. در همون رپ تی جی در بالاش نویسته که добавить письмо, да, мисол барои ҳамин админ менависед, мо агар кадом гапеш ки важне, мисол кадомеш ки фоида дора, мисол ба мо одам мераса, мо мегирем пешкаш мекунем, илтимос ки камтарак нависед, гапҳои пурмазмун нависед, хеле классмон, хеле Audio Jungle. Audio Jungle. инак имрӯз нависаga Бахтиёр Ғаниев. Ман рости гап кор борам хеле бисёр буд. Ман нахостам ин барномаро пеш барам, не ки ба хотири ту ки сухан кардӣ ки ҳамин баранда пеш бара. Гап нест, ман гапитара да замин назадам. Бо мешиносумта ба хотири шиносоӣ ман ин барномаро гирифтам. Хайр сабшани бародарам мехонем. Салом бародар. мехом як-ду гап бугум. ҳамин гапҳои ман бо ёрдами шумо пешкаши реперҳои тоҷик гарда. Ман рости гап хеле шит мехостам бо шумо муроҷиат кунам, не ки ягон хел раҳша наёфтам. имрӯз фаҳмидем ки дар сайти реп ти джи мешидаи суҳбат карда. Ман Бахтиёр Ғаниев аввал реп мехондам, баъд як-ду номаъқулӣ кардем, коро безеб шид, репа бас кардам. Вор ака ко будам. Вақте ман репа бас кардам, баъди як солаш репери дига пайдо шид бо номи Билли. бо номи Билли пайдо шид. Ака ман ягон чи дига гуфтанӣ нестам нисбати вай, чи ба ки чанд бор хостам қатиш суҳбат кунам, не ки вай мара чор списка партов. Ман мехоҳам ки ҳама бидона ки Бахтиёр, яъне Вор Акакоп вай нестай. Бародаро, мара чӣ зурум омадае ки хидмат ба ҷо кунам. ҳо одам касе ҳаст ки бисёр чиза медона нашоти ман ва айноми ман ақурат мекунад. бисёр одам мегӯянд ки ту амӯи, ама мехоҳам ҳақиқата бугум, яъне бо ёрии шумо. аку усуш кори шумо. ман аку одами важне нестам, не ки якум бор ҳамихе хоҳиш кардам ки ҳамин хабара через видео пахш мекардем. раҳмат барои диққат, яъне дар кор шидам, дар века Бахтиёр Ғаниев нависем. бародар, ту барои мо важни, ин сухани ту барои мо важне, мо қадрдонӣ мекунем сабшени ҳар як мухлиси репи тоҷика, ҳар як репери тоҷика. мо иншоалло дар поён ответи тура мегем. мо дар поён дар бораи ту суҳбат мекунем. якум савол ҳамин буд, мегзарем ба дуюм савол. саволи дуюм. Автор Иброҳим. Эмайл Иброҳим 1001 бике эмайлру. Салом алейкум админ. Ин сайти реп ти ҷира медрои дуруш ягон калимаи тоҷикӣ намеёбӣ. Ба номаш реп портали тоҷикия. гӯш ку, мо забонмона ҳурмат мекунем. ту урусмиҷоз бошӣ, биза бира номи сайта rep.ru мо. сайта русӣ кадай, ака авторитет кардани ки русия медонӣ. так што номи сайта реп ти ҷи мондай, биги тоҷикиш ку. урусбозӣ надоз мардума. бародари гироми қадр, агар ҳамин видеоро тамошо кунӣ, ман махсус барои худат ответ метиҳам. ин сайт мо тӯли як сол мешавад ки ҳамин сайт тоҷикӣ буд. ҳар як репер шоҳида, ҳар як мухлисе ки ақаллан як бор дуромада боша ҳамин сайт шоҳида ки сайт тоҷикӣ буд. не ки аз сабабе ки мо расход дорем, мо ном гуфта меоем, мо кор гуфта инҷа мебиёем, сайти мо тоҷикӣ буд. мо заявка додем ки мисол рекламотона метавонед дар мо монед, шумонед ширкатҳои корхонаҳо. вале гуфтан сайти шумо тоҷикӣ аст, монда намешавад рекламара. мо аз сабабе ки мо да даход дар кора, вақти деҳқон гандума кори бояд фоидаша ба даст оварад. мо барои ҳамин гирифтем сайта русӣ кардем. хайр ту қазурут мераса, биё моро спонсорӣ кун, мо гирем сайта тоҷикӣ кунем, ама ша адресҳои ту қатӣ мекунем ша. хайр нест, чӣ кор кунем? маҷбур шудем сайта русӣ кардем. бо инҷа бародар Фирӯз. салом ба ҳамаи реперо ва асобина ба хибзона клан баром, респекти бузбалаи рӯҳонӣ. саломат бошед. боз ҳар меша ки барона таъриф кардестан исусон, не ки сабшини ҳақиқата биёин далелош ҳаста нишон метиҳем тона. ҳамин бародар Фирӯз 54666 эмайлру рӯй карда гирем сабшинира. мегзарем ба саволи дигар. автор треки партофтагира чӣ хел ёбем? бахти 99 эмайлру. трекера вақте ки шумо мепартоед, мо вақте заявка медироем,
6-7 трек омадагӣ мо як бора ҳамаи вая қабул мекунем. Вақте ҳамаша қабул кардем, трекере ки якум қабул кардем ва гум мешавад. Ҳамунҷа аудиода дуро трек наистаге, тоҷикида поёмда трек наистаге. Ҳамун ҷои трек дуро трекити аниқ ҳастай. Агар хушрӯ партофтаги боши, мо добавит кардагиш бошем. Audio Jungle. Audio Jungle. Саволи панҷум. Барои чӣ неактивни мега вақти трека добавит кадем? Непонятно. Бародари азиз, трека мумкин ба ягон нуқсонот партофтаги боши. Мисол, дар ҷои сурат трек монда боши, дар ҷои трек сурат монда боши. Агар ҳавая пурратар кунӣ, мисол ҳавая хушрӯтар нигоҳ карда добавит кунӣ, мебиям дар ҳамин дархост фиристода шуд гуфт, да он ки ба модератсия омадагиай, мо добавит мекунем ҳар як трека. Ай касе боша набоша, мо добавитш мекунем. Ҳарчанде ки бошо нефс мега трекои мара добавит мекунем, не ки партоям мо добавит мекунем. Инҷа мо добавит мекунем. Бигзарем саволи шашумда. Муроҷон савол додад. Ман репа мондум, намедонам ай куҷо биёмша, ёрдам битин. Ҷавобша гуфтем ки ҳамун ҷои аудио дуро, трек дуро миёвишад. Комилҷон яъне Акон МС бародари гироми қадр тректира асобина ма худум удалит кардагим. Алаки ман ҷавоб медам саволта. Ассалому алайкум рептиҷи, неки ҳазор раҳмат ба ин кори кардагитон. То ин дараҷаро умед надоштум ки шумо бигирену гум кунед репи мора. Миннатдорем. Рӯзе мешавад ки иншоаллоҳ ба кори кардагитон пушаймон мешем. Гуфти шумо на ма ай шумо қарздорам, на шумо ай ма. Не ки айрӯи ғурур будани шумо, айрӯи ғурур будани шумо ина буд. Бародари азиз, ту як хеле рафтор кардӣ ки дар болои кори мо налогароӣ кардида. ин трекере ки ту партофтӣ, агар ҳамин трека ту худат да ҳамин трека ҷавоб дода тони, да ҳар як гапи гуфтагӣ ту агар ҷавоб дода тони, махсусан мо ноаҳамиятӣ кардем, ҳамин трек гӯш накарда добавит кардем. Раҳмат ба Шаҳбоз Шарипов яъне Шон МС ки мо да занг зад гуфт ин чӣ трека шумо добавит кардагӣ. дар бораи одамои боломақом сухан кардани маву ту қатъиян манъ. Кори маву ту фақат хондан гаштанай. ӯ дар пешвои миллат, дар ҷаноби олӣ вообще ҳуқуқ надорем ма ту гап занем. Барои чӣ ки вай мардако во дар дигар ҷо, мо дар дигар ҷо, ма ту ягон журналисту адвокат нестем. Барои ҳамин бародаро вақте ки трек мехонем, камтарак дар трекотон аҳамият диҳем ки ин трек шумо чӣ дорад, пага чӣ мешавад, паги дигар чӣ мешавад. Боз барои ҳамин трек қамарда ба худо ҷавоб гуфта наметонӣ ту дар ҳамин гапи гуфтаги худо. Бародари азиз, агар хафа шуда бошӣ, ҳеҷ гап надорам. Саволи ҳаштум. Автор братя. Эмайл братя 99 email.ru. Як хоҳиши дигар, артисти нагину, репери бигин. Бародари гироми қадр, дар ҳамун сайт мо ҳунармандон гуфта сахранӣ карда будем. Вақте ки сайта русӣ кардем, артисти шид. Ин хатоги мо ба кала мегирем, иншоалло ислоҳш мекунем, репериш мекунем. Раҳмат барои аҳамият доданат. Бо ҳамин бародар сабшен аста ки барои чӣ трека добавит кардан наметонам. Барои чӣ ма трека добавит кардан наметонам? Барои чӣ ки бародари азиз хита азоб наметӣ. Ҳамун трек, ҳамун сайт будро болош даназая ки добавит трек. Бо чӣ хеле ки ту номта русӣ мондаги, бо русӣ наистагай, добавит ки ягон ҷои қинди надорад, ягон ҷои. Audio Jungle. Audio Jungle. Саволи даҳум. Азизҷон, ассалому алайкум, дар бораи сайти мазкур як-ду пешниҳод аст. Масалан, мега бигирен сайта русӣ кунен, шрифтор нестай, мо ин камудира ислоҳ кардагем, 100% сайт русияй, ҳама гуна чизош кор мекунад. Саволи 11. Автор Ҷалол ба мо сабшен равон карда ки салом ҳамаи коргарои ВМУ, ҳамун доступи репери, чихе гирам, мақсади гапш ки чихе гирам трек добавит кунам худам бе ягон админу, бе ягон чизи дигар. Бародари гироми қадр Ҷалол ва реперони Тоҷикистон. Мо тасмим гирифтем ки барои ҳар як доступе ки ба шумо метиҳем, тибқи шартнома, тибқи имзо, тибқи ҳар як суҳбати рӯбаро мо ба шумо доступ метиҳем. Сари ҳар як доступ, сари ҳар як моҳ 10 сомонӣ аст ва метавонед тамоми намуди чиз дар бораи хитон, масалан видео, клип, трек,
چیزی که معقولتون دبایت میکنین هنرمندان چیزی که معقوله شما دبایت میکنین 10 سوم سری هر یک ماه حقی همون سایت گرفته میشه برای چی ما هر ماه برای سایت بیتریکس دوستون پول میسپاریم 10 سوم یگان گرم کمبودیش نیست میتونین بیاین Audio Jungle. Audio Jungle. سوالی 12 автор Азиз Хайдаров салом алейкум як савол тим ҳамин трека дар главка чихел монем ва алейкум салом Азиз Хайдаров чихеле ки ман дар ответи реп ҳафтаи зепер гуфтум ин сайтои мо ҳар як слайдериш сумкатияй аквина вақт шома доз мегуфта сумкатияй масалан мегирем дубойс дасер ба фикрум инаму мардак слайдери трека хайдагияй инаму фақат трекоя моа ягон треки дига мо ғум надорем монданда то ҳамун сурокуш бучидана маравад метонем биёед харид тамом слайдерора чизера маъқулатуна монем трекаи монем деражданитона монем чизера маъқулай мондан гирем бе ягон камбудиш и платне аввал як сол бепул Audio Jungle. Audio Jungle. саволи 14 автор Эска Били мегзарем ба қисми саволи якумда и ҷавоба чихеле ки бародар гуфт ки айноми ман гап мезана немҷози ошкор мешавад салом ман яъне бини ман мехоҳам дар батли рӯбарӯ иштирок кунам яъне просто батл не батл қати сум $500 қати барон мехоҳам буром рӯбарӯ батл не ки судяҳо ҳар кас не ҷавлон набод абада и свс-ай кия наму карочи медонам шумо қати барон хеле рафту омад дорем мехоҳам ки ҳами смс-имара да ҳамун одам расонем ки жда дорам ответша ки кай барон розигиша мета ман айхид боварӣ комил дорам ки қати ҳамун одам буром батл такшто ягон видео кунем ё ягон смс кунем ман дар ҳами сайти рептиҷи ман медорам мебинам раҳмат ба диққат кароче бародари гиромиқадр ҳамин қа чиза мегӯм ки агар ту мард мешидӣ агар ту ягон ҳиссиёти мардӣ медоштӣ ҷада ранги бахтиёр наменавистӣ баъд одам бояд худаш биёя рӯбарӯ вақте ягон клип сёёмка карда бошад чӣ бада иҷа гап намезанӣ миёи рӯбарӯ мегӯӣ ки якам қали корбор кунам накунад бародар $500 неву ту биё ба худоқасам $1000 мемонем туман мо инами сайта мегирем дар залог мемонем тира қатиам барон аниқ мемонем агар желанит боша ҳамон қадар айхудат уверен бошӣ биё ягон ҷои камбудиш нест ягон ҷои и $5 та $100 духи ягон каса намегирад ӯ $5 та $100 мумкин дар территорияи ту набоша просто бародар гапи калон дар кор неста ту биё ҳамқат ту беплан мегуфти беплан мекард хулоса ки ошкор шудастай ки бародар иншоалло рӯзои наздик мо суратота қати ҳамон бахтиёр мемонем ки ӯ дига одамай ту дига одамӣ так шуда айноми бахтиёр ҳамон қа чиз гуфтамем ки бародарони гиромиқадр кадоме ки ҳамин видеоро тамошо мекунед агар били нашоти бахтиёр ягон гап дар шумо гуфта боша айтанем бародар узр ки вай нестай хеле чихеле ки дар видео худтон дидестен иҷа сообщениё шасташ иҷа слайдер намебирояд и дига одамай вай вообще дига одамай так что донем ки и вай нестай инами видео ба ҳамон хотир барои шумо пешкаши Audio Jungle. Audio Jungle. саволи 15 нодир шонем сира яки ҷо ёфтан мумкин аст шонем сира видеоро 10 минут хафотар кирд ҷош гуфтагия ҳам тарафи хитой бозор саволи 16 автор Браун бародар ку фаҳмонен ҳами чӣ хелия чӣ хелия нархи маршруткаи асамона 60 дирам такси 3 сомона такси 3 сомона 8 саволи 17 автор Субҳон салом бародар админ ман админи HD видео Таҷикистан яъне ай YouTube ман шумо каналҳои кардагимам калиам бародари гиромиқадр мо барои ту ҳамин қадар гуфтанем ки раҳмат барои пешниҳодат мо худмон дар YouTube канал дорем айни ҳол кор ва фаъолият карда истодааст тамоми видеоҳои мо ҳамунҷо мераванд мо як бор пеш шумо мегзарем ки бародари азиз мо литсензия дорем тамоми ҳуқуқҳои мо дида шудагӣ ҳастанд агар мо ягон жалб ба аъзами рептиҷиши профилитра маҳкам кардан гунаҳгор мо нестем барои ки мо дар видео ира гуфта биромадем барои ҳамин хулоса кам чора табиинда чораи ҳамун кор табиин саволи 18 Расул Содиқов
ба мо савшан аст ки салом алайкум ака ҳами репои мистер Хе рай 94 шаҳр Карочи ҳамёра од души мехонад айгиҷо дабавитиш кунед мехонад хулоса дабавитиш кунед бародари гироми қадр Расул мистер Хе репа бас кардага чуноне ки дар гӯши мо расидага агар мо сар накунад ки бас кардага рай 104 чуноне ки медонӣ дар хизмати ҳарбӣ қарор дорад хизмати падар модар мо ӯ айни ҳол таи хонда наметавонад ки биёяд мумкин бихона шаҳр мо дар бораи шаҳр ҳамин чиз гуфтанӣ ҳастем ки шаҳр қати мо ҳамкорӣ надорам ва лейбли хучо надорам ва сайти хучо надорам ҳамун сайтҳои бахи 84 метавонед рои дастрас кунӣ рекошонам Audio Jungle. Audio Jungle. саволи 19 автор Ибод МС салом алайкум ман мехоҳам реп ҳафтада дохил шавам чӣ мешавад инам хеле мешавад рӯзи якшанбе шаби якшанбе нимашаби рӯзи душанбе баъди соатҳои 12:00 яъне 4:00 метавонед трекотонро дабавит кунед трекотон дар реп ҳафта дохил мешавад ба ҳамун сабабе дохил мешавад ки мухлис дошта бошем баъзе инсонҳо ҳастанд баъзе репхона ҳастанд мегӯянд ки чӣ ба мо ҳамин треконро саати 12 дабавит мекунем дар реп ҳафта нестанд ман бо дар гӯшро бегӯм ки мухлис надорӣ камтар ҳаракат кунад накунад баъдан барои реп ҳафта дохил шудан бародари гироми қадр ягон ҷои через неста ягон ҷои дигаргунишам неста ягон камбудиам ягон роҳам надорад то қа мухлис метавонад ҳамин роҳа ҳал кунад барои ҳамин бародари гироми қадр ҳаракат кунем ҳамин инсоният вақте моли качествени кард ва худуш хоҳӣ нахоҳӣ мебурад панҷум ҷойгирӣ не ки дар як мухлиси якум ҷой барои ин бародар ҳаракат кунад Audio Jungle. Audio Jungle. автор админ номаълум номшано нависта ман ҳаминҷа нигоҳ дорам бисёриҳо трекҳои дис хондистиам а ира соз мешид ягон батли беҳақорат ташкил мекардем жду ответ админ кадоме бошӣ набошӣ бародари гироми қадр дӯсти азиз и дис барои боло рафтани мо не барои поён рафтани мо ёрдам метиҳад мо усол реп муҳориба ташкил кардем хела уже дигаргуниё дохил шид ба қабилаҳо репероҷӣ доштан исусу ину тарафдори ин у тарафдори ин мо дар ҳақиқатан мегӯем ки реп тиҷи масалан вмо продюсери барон қати мо ҳамкорӣ мекунем аз сабабе ки талант дорад мо мисол мебинем дар ҳамин репи тоҷӣ кадоми талант дорад инҷа ягон ҷои через нест мо худмон даъватш мекунем барои ҳамкорӣ кардан мо тайёр ҳастем ки қатъи истеъдод доштаго мисол барои одамое ки доранд ҳунар аммо ҳақиқатан да хондан доранд читка доранд техника доранд мо худмон файёротшон мекунем барои ҳамкорӣ даъватшон мекунем мисол бисёре гапу чап мекунанд хеле бисёре гапа намегӯем хулоса ки мо бисёртар вақте ки барона мо гап мезанем донем ки мо продюсери ваем ман не мисол доди худо абдураҳимов продюсери ҳардумонам барои ҳамин мо мисол ҳар кас моли хуча реклама мекунад мера медонем ки худо батли беҳақорат и реп беҳақорат намешавад агар ҳамин 1% репи сиёда дохил шавад и як не ҳақорат дорад хеле худо хоҳад агар шавад реп муҳориба ташкил карданӣ ҳастем иншоалло мешавад баъдои рамазон бо ташкил мекунем мехоҳем ки дигаргуниё қати ташкил кунем мехоҳем ки ягон навигарӣ дирода мешавад ягон стилёи нав мешавад Audio Jungle. хулоса 20 савол буд ина мо дар 20 саволи шумо ҷавоб додем инҷа саволо бисёр рости гап не ки бемаънеам ура хонданаш уқа важнеам неста важни ҳаста ё не ки охи гапҳои бемаънеам дар шумо ягон грам дахолат надорад барои ҳамин бародарони гироми қадр агар ягон посух боша ягон савол боша ягон пешниҳод боша ягон проект боша метавонед дар иттиҷи будроин нависед мо ҳатман мехонем барои чӣ ки шумо ҳастем мо ҳастем ҳамин шумо моро тамошо мекунед барномаона мо шуморо двайной ҳурмат мекунем дастгирӣ мекунем барои ҳамин саломат бошед то барномаи дигара агар ин барнома ба шумо маъқул шавад яъне пеш рава ҳамин равиши сол боша мо барномаро давом медиҳем ранги реп ҳафтаву аналитикаву дигараш бо мо бошем реп тиҷи мо дар охир як гапи дигарро ногуфта намонем ин гапа ма ёдам намеорам ногуфта намонем
мо як хислати хуб дорем ки мо ягон гапа тағйирот наметиҳем. Чӣ гапе ки ҳамин шумо менависед мо ҳавоян мехонем ғайри ҳақоратош мисол билярди сускадаga ғайри ҳамун гапо дигар чизе ки мақулатона чӣ хеле ки ҳаста ҳам хенависед мо ҳамун хеле аз шумо ҷавоб мегирем. барои ҳамин саломат бошед, ягон камбудӣ бошад саломат бошед. То барномаи дигара худованд нигаҳбонтон бошад. рӯзотона ба қапед. Audio Jungle.